3 апрел дар қасри Миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия Рустам Миннихановро ба ҳузур пазируфтанд. Дар вохӯрӣ вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Татаристон баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз афзалиятҳои ҳамкорӣ дар сатҳи минтақаҳои Тоҷикистону Русия ёдовар шуда бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки робитаҳо бо ҷумҳурии Татаристон ба марҳилаи фаъол ворид мегардад. ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, мошинсозӣ, логистикаву нақлиёт, сохтумон ва кишоварзӣ аз самтҳои ояндадори муносибатҳо номида шуд. имконияти ташкили корхонаҳои муштарак оид ба коркарди ашёи хом то ба маҳсулоти тайёр аз ҷумла ришта аз абрешин ва пашм, навъҳои гуногуни матоъ, либоси махсуси корӣ ва мебел муҳокима шуд. дар ин робита таъкид гардид ки ҳарду ҷониб ба таҳкими ҳамкорӣ барои таъсиси корхонаҳои насоҷӣ манфиат оваранд. дурнамои ҳамкорӣ дар бахши дорусозӣ ва ба роҳ мондани истеҳсоли якҷояи маҳсулоти тиббӣ низ таъкид гардид. густариши робитаҳои фарҳангӣ, гуманитарӣ ва сайёҳӣ ҳам аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буд. афзун намудани шумораи квотаҳои таҳсилотӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон зарур дониста шуд. ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор сурат гирифт.